Ассалому алайкум тамошобинони азизи канали Маъмур Азия. Дӯстони азиз, имрӯз навод кардем аз молбозори шаҳри Бохтар, Қурбонтепа, ҷамъбозори Ҳоҷи Шариф. Навод кардагем говҳои гӯсаладор, молҳои майда, қачао, моҳҳои калон, моҳҳои ҷувойвес, савдошидагӣ ҳамаша навод кардем. کسانی که در کانال ما مهمون هستند با کانال ما عضو شوید. اگر کانال ما معقول باشه با کانال ما عضو شوید. رفتیم ویدیو را تا آخر تماشا کنید. گوی گوساله‌داری محلی، گوی ارزان 8000 سومون سودا میشود یک میزای. گو با گارانتی. گوی ارزان با گارانتی. گوساله‌اش نره مودا؟ گوساله‌اش مودا. شیرش چند تا؟ 4 تا garanti. 5 تا metre 4 ta garanti. 4 litr şir, 2 litr sahari, 2 litr begayi. To 5 ta şidagi mi? Bozorda 7000 karda istay, dodagi neyiz. Rakami telefon 3 telefon nomer 3 5 01 01 17 17 35 01 17 17. Xaridoro boşa ma'lumot zang bizaned. Adres, narx, barx hammaша через telefon. Faqat xaridoroy aniq. Go'y arzoni bo garanti. Gusulash munda. Sahar bega 4 litr da garanti. To 5 tara juşidagi ar. Beş. Korkam çölgüzde beş. Tamam. Go'y gӯсаладори маҳаллӣ ё сем ё чорумзойда саҳару бега 7-8 литр шир доштааст. нарша 11000 мега савдо мешавад. бозор баландаш 9700 сомонӣ кардааст. гӯсалаш муда гови гӯсаладор нарша 13000 мегаст. чорумзой гӯсалаш муда саҳару бега 7-8 литр шир. бозорда 11000 кард мега баландаш. чорчош то 11000 кадаги бозор. савдо шидастай гови гӯсаладори карпа. гӯсалаш хеле калон шидаги ай шир бомадаги го биг'iz. думаҳои семоҳа биг'iz будааст. наид гӯсалаш. гӯсалашам чин оча шидаги бихар. бихар уже вобаста нашида уже 20000 артша як ҷоя ҳозир карда истанд, додаги нест. 20000 ина ҳозир савдо дорам. 20000 да надода истанд. нагоҳи гӯсаладори ёш, гоҳи маҳаллӣ якумзод гӯсалаш муда саҳару бега 5-6 литр шир. зур мития 6 та мития. нарша 10000 мега савдо мешавад. бозор то 9 кадаги 9 баланд шавад. албатта камтарам кардагӣ ҳаст. савдо шудааст. шикорчиҳои элита бародара тамошо кунед. 1120 сомонӣ савдо шудааст.
ҳаминҷо чанд тае боша ҳамаш 1120 сомонӣ. Якта ширмак вай кушнес дигарош савдо шидага як ҷоя. Бародоршон хуби хуба димбарам. Мана гӯсфандои чиёнан пурсида будем. Ҷа аралаш будаю, яке хонада дорум мега. 1200 не майдош будааст. Не калонош 1600 антидавления. Гӯсфандои чиёлаи историёшам ҳаст ва ёра дар назар надорам. Фақат нархҳои чивалангоро гуфтаистам 1600 калонош 1200 майдош бо савдо доранд. Муомилаи хушрӯ доранд. Савдо меша. Мана нархҳои пародни элита 1200 биркадоро ҳамаш 1200 будааст. Бо муомила доранд. Димбора бинед. Бародоршон хеле хуба. Азору сади 1050 сумӣ рафтеста. Қушхора бинед. 4450 сомон савдо шуд. Қушхора ҳамаш савдо шудага. Мутаассифона соҳибаш дар пеш нест. Баста рафтеста. Нархошона нафаҳмидем. Якташо фаҳмидем 4450 савдо шуда. Беҳад фарқи, беҳад калон. Буқаи калон барои бастан буқаи калони харро 10000 нархиш савдо мешавад. 8000 бозор пурсидеста. Дутта буқаи симпа. Буқаи фар бефарбе. 30000 гуфте судаган савдо мешавад. 52000 ҳар ҷо як ҷоя кад меган. Агар рост бошад. Яке аниб нест. Saat смотреть да, бью обратно. Ты свой пол до 10 чуть де ona gir agar. Hadi buradan satış kadam. Haf boş de haf boş. Ne ya короче çıkar. Sen sat bir. Na gir bak kızım gir. Tutma. Bir gir. Burada önce bu çıkıyor ki bu kurvalda yaşma. Yozda var haşlar çıkan. Насари Таврозу. Буқои живоивез бисёриш 37 савдо шудеста. Редка буқои фарбе бад набоша. Бисёриш 37. Як талинташ 38 савдо шудеста. Буқои фарбе. Қадиш пастрайли.
23000 мега савдо меша. Ҳозир омада мега, вали бозор конкретно нарх кардаги нест. Не кило, не хел. 20000 савдо меша. яке аз калонтарин буқои бозор 24000 сомонӣ ҳар якташ боз савдо мешавад. муомила дорад. кило 38 кадагиша ман дидам. то 40 сомонӣ кадам мега кило баркаш. Неки ваёша ман надидам. 38 кило баркаш пурсидест. чилсими пурсидаг мека, неки надидам. чилсими кадагиша. савдо шудиста буқаи калон, буқаи фарбе 10430 када 10430 када 10500 ҷои пулгириш мега союз байнда 70 сомонӣ мондааст. вали савдо шидагӣ нест. не як қай фурӯши буқа барои бастан миёндарӯз ду таста якумшаш дуюмшам нишон метем. намҷа полни буқова дуюмшам буқаи хушрӯ не дуюмшам ана барои бастан барои зод беҳтарин буқова 10000 мега наира 87 бозор кардааст. 87 додагӣ нест. ваша чанд кадоҷи? чанд? 16 ваиш майдатара айда ҳар душа якҷоя 16000 кардааст бозор. додагӣ нест. барои бастан аҷоиботам. дутта буқачаи ёш 8500 ҳар душа якҷоя савдо мешавад. 7600 сомонӣ бозор кардааст. 7600 сомонӣ. боз як касон буда 7000 пурсидест. касоне ки ғуноҷин пурсида буданд, ғуноҷини якта нормални ғуноҷин ёфтем. 5000 нархаш савдо мешавад. бозор баланди баланд 4600 сомонӣ кардааст. бо рафтагӣ нест. авто нағз намебинем парода. 46 бозор кардааст. баланди баланд шайбайда пастам кадаги